Дӯстон азиз, салому алайкум. Хуш омадед ба сайти 550 ҳунар. Як чизи муҳима ба ҳар яктатон мегум бифаҳмонам. Да ҳамин мисол, да ҳамин мечта ман фишкаи хидмат мемонам. Аки мақсад чихе? Ман ҳамин бехак вақте ки монтаж мекунам, ҳамин дарини ҳамин мисол ремонт мекунам, бехакда мисол як хамуд мемонам, ягон нозукии корбори хидмат мемонам ки хидм дам мисол пагаки овардан. Ана мисол бидонам ки ҳамин кор бори ма ҳай. Карочи, я назди ма як занак омад. Ҳамин як моҳ пеш мега аки синима гуфтеста, як моҳ пеш ҳамин ба фикр мардаки ма назди то овардак, ҳамин тис соз кардагӣ, исоса ҳамин як хеле виноватам мекунанда як хелош. Баравай мисол ман хеле нозуки ҳар яктатон бо бинен ки нозукии ма чӣ хела ина хамута динесте, ё инам бехда мебандамш, ё ҳамин угл мисол хамутак мебандам ки мисол ҳам накашан, ҳам наҷош нешава. Вақте ки шнур диринбирин мисол дирину берин бибуроя, уже тез метавона мисол тенда наздик шава бисӯза. Анаки бародари мисол кори ма ина михелай, барои ҳамин гапо дар кор нест. Ино мақсадошон ба ӯ хотир мегиранд ки типа ту соз кардагӣ хай ино гарантия надоранд. Мисол чанд қай одам свето бозӣ мекунад, як учочек мепартояд, ягон чиза мекан, ягон чиз безебида метавона ки зарарша да ҳамун ягон чи бирасона, ё мисол мечта да ягон вилкаш да ягон чиз да. Вобшем ҳамаи нозукии чизи корбори ма ҳамиёй. Ма гуфтам шумо да ҳар яктатонро бифаҳмонам. Ана баъд хаиш қилиб ҳамун занак овард, дидим кушодум ки мисол и корбори ма нест. Дидам кадоми безеби баъд залента кадай, ҳар як нами шинуре ки ман сирх нами сими огнеупорни намесӯхтагӣ мондагиам. Ана дидам ки ҳамиё мисол залента палента кардагия исоса. Дидам хай гирифтам нав кардам, хай холашкара гуфтам ки назди ма овардагӣ нестай. Баъд ино пеши лабои устоам бурдӣ, ино гарантия надоранд. Ино моли мо нест якмаш. Ай мо чи ай? Фақат нозукиша ёфтан, хушрӯ часпондан, и дига чӣ хел истифода мебаранд, ӯ ҳар як одамда зависита. Хичай положение 4 положение дора. Ана 4 положение 4 да намоне бачо. Занакой апай мисол холай ҳамат хоҳиш мекунам 4 да намоне, 3 да монен, 3 ам сирх мекунанд, 10 минут дертарак мепаза. Ана баъд дием 14 рӯзои маҷбурӣ монед. Чиқа маҷбур ягон меҳмон доред, маҷбурида 4 да монед. Ана бисёр ҳолатда метавонед мисол 3 да истифода барем, хеле хубай. Хуб, канали мо 550 ҳунар. Ибад як майдача насиҳати мо, касе да маъқул шид менинота нависа. Ана касе то ҳаминҷаро тамошо кард, лайк аҷиқа, раҳмат барои тамошотон. Зиндаву сарбаланд бошед, дастгирӣ кунед морам. Обод бошед.